Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадем. Бародаро ма оз як силкаи видеоро мемонум. Срочно дуромада да канал жалба да видео жалба занем ки видео шудалиша ва найсем ки ҳаромхӯр. Ту як бор пули мачид пули мурда гуфта ним миллион пула диздида будӣ. Мошенникӣ кардам. И бача мошенник ҳаққи збор кардам вообще надора. Ина ман кардагим бо факти далел видеоша ман кардагим мирад. Ина одама бинед шайтонӣ кардасе збор ҷамъ кардасе. И пула ҷамъ кардасе бо да картаи худаш кадом ошно шуда бо картак шудаган пула ҷамъ кардасе. Бародаро апа ва хуҳаро ай барои Аллоҳ анами оқипадар да монен жалба занен да видеош дурен жалба занен жалба ки каналш маҳкам шад ки видеош тарзи жалба заданама да шумо мефаҳмед. Ина ҷа мебурен ина ҷа ку ина ина ҷа да меҷиқен марҳамат оз ма бесима шумо до поли мефаҳмам оз як дақиқа да шумо мефаҳмам ки чӣ хеле оқипадар да жалба задана ман да видеош медурен анам ҷа да мебурен диден зёдушка дора ҳамин зёдушка да медурен инҷа да поён мекунен жалба асте ина ҷа жалба диден мана пожаловаться мана инҷа да жалба асте ман ҷа жалба асте да ҳамин жалбаш медурен баъди жалба менависем ки и одам короче якумша менависем контент сексуальный характер мезаниша каналш мепарад. Илтимос ай барои Аллоҳ да канали ҳамин одам жалба зане. И як мошенники ҳаромай. Ина падарша ман як бор да видео да ютуб бироварда будам бародарош чанд кас баъд ганят мекард ки ман фалончаам бемадончаам ҳеҷ ки нест як гӯи хара ҷани фалон вазирам мега ҷани ким кию мега ҷанои вазиро хеле гӯхирӣ намекунанд мошенникӣ намекунанд пула барои худаш ҷамъ кардасе ай барои Аллоҳ дурен да канал жалбара занен ободу сарбаланд бошед.